бо тӯли офтоб дар бархе аз ноҳияҳо қувваи барқро қатъ мекунанд. аммо масъулини барқи тоҷик лимити барқро рад мекунанд ва аз таъмири зеристгоҳҳо мегӯянд. ин яке аз зеристгоҳҳои тақсими барқ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин аст. инҷо таъмирро намебинем, вале барқ қатъ шудааст. Не, ин як ҳафта зиёд шид ки надорем, намедонем чӣ ба свет мебара. сари барвақт ҳами намозомона мехонем ки камтар пас мебара. бо вегаи автомешина буд бад свет мешавад. намози аср шумда. ин ҳолат на танҳо дар вилояти Хатлон ба назар мерасад. корбарони радиои озодӣ аз шаҳру ноҳияҳои гуногун менависанд ки аз соати 8 субҳ то 5 бегоҳ барқ надоранд. сокинони маҳаллаи ҷангалободи шаҳри Ваҳдат наздик ба пойтахт аз набуди барқ шикоят мекунанд. кӯдак майда дорам алови қимат. вазъият хай қина то рафт қин шуда рафтеса. светкиши аз соати 8 соат то 6 бега. Бегаи намедонам. сабабшо нагуфтем чӣ? сабабшо намедонам барои чӣ мекушам. соли гузашта дар ҳамин шабу рӯз мардум аз камбуди барқ шикоят карда буданд. аммо масъулини барқи тоҷик ҷорӣ шудани маҳдудиятро рад карда вазъи пешомадаро ба тайёрӣ ба зимистон ва таъмири дастгоҳҳо рабт доданд. ин далелест ки мақомот ҳар сол такрор мекунанд. аммо як масъули шабакаҳои тақсими барқ дар ҷануби Тоҷикистон гуфт ки дастур гирифтанд то моҳи декабр барқро дар соатҳои муайян хомӯш кунанд. ҳамин тавр як ҳафта мешавад ки мардум дар рӯстоҳои гуногун барқ надоранд. ин шам харидем ба хотири гузарондани шаб бо шами бобогӣ. сокинон ҳар лаҳза фурӯзонакҳоро тафтиш мекунанд то қувваи барқ омадааст ё не. ин тафтиши сокинон то бегоҳ давом мекунанд. бегоҳи ин фурӯзонакҳо рӯшан мешавад. аммо аз бархе рӯстоҳо корбарон менависанд ки барқ пас аз соати 22 шаб дубора қатъ мешавад. ҳоло дар ин рӯсто ғуруби офтоб наздик аст. сокинонаш мисли чанд соли пеш дар беруни хонаҳо омадани барқро интизоранд.